дафтари матбуотии Кумитаи тафтишоти Федератсияи Русия хабар медиҳад, ки дар шаҳри Истра дар наздикии Москав ба мағозаи хӯроквории Пятерочка ҳамла карда шуд, ки дар ҷараёни он рейдерҳо як фурӯшандаро куштанд. Политсия фавран ба ҷустуҷӯи ҷинояткороне шурӯъ кард, ки касиро кушта, ду касро латукуб карданд. 4 гумонбар боздошт карда шуданд, ки ҳамаашон шаҳрвандони Тоҷикистонанд. Гузориш дода мешавад дар расонаҳо. ғоратгарон аз сайф ҳудуди 71 000 рублро дуздиданд. ҳамаи гумонбарони ғоратгарон аз 19 то 24 сол доранд. онҳо дар наздиктарин деҳа Чеснокова 50 километр аз ҷои ҳодиса пайдо шуданд. ҳодиса 9 феврал дар яке аз дуконҳои деҳаи Новопетровскии Истраи вилояти Москав рух додааст. бардоро айни замон пурра дар ин бора гап мезанем, чизе ки шунавиден, лекин пеш аз ҳама ма шахсоеро ки дар муҳоҷират қарор дорем гуфтанем, ки ба ғайр аз оне ки шумо бояд фикри худтону фикри аҳли оилатонам мекунед, бо фикри ҳамватанотонам кунед. баъди инами хеле корро қонунҳои нав ҷорӣ шидан, рейдҳои нав, тафтишот, талутуб, ҳамаи чӣ барои мо муҳоҷиро, дигар муҳоҷиро сар мешавад. инқадр кор карданака. дар ҳама расонаҳо хабар пир шудагие, ки якчанд шаҳрвандони Тоҷикистон дар Истраи Подмосква ба магазини Пятерочка ҳуҷум карда, дар натиҷа ба қатл расондагиянд кассиршаи магазина. лекин бисёриҳо розӣ нестанд ба ин хабар, ба хотири чӣ, ки меган ино тоҷик нестанд, баъзеҳо меган узбеканд, а баъзеҳо боша суми дуздидагишона в райони 70-71 000 рубле, а баъзеҳо сумҳои дуздидагишона 90 000 рубле. акнун боша бардоро дар ин видео пурра маълумота тамошо мекунем, аз нақша то ғорату то дастгир шудан аз тарафи мақомотҳо. ҳамада салом алейкум бардоро, хуш омадем ба канали SM Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. пеш аз видеоро давом додан ба дӯстдорои варзиш гуфтанем, ки шумо имконият доред дар даставу ҷанговари дӯстдоштаи худтон пул кор кунед. ин кора чӣ гуна карда мешавад? дар якум комментария ссилка закрепит карда шудагие, ки шумо ба ёрдами ссилка даромада дар сайт регистратсия мекунед ва интихоб мекунед ҷанговару бозингари дӯстдоштаи худтона, ки шумо дар бурди ӯ бовар доред. агар ки угадат карда бутонед ӯ ғолиб мешава, шумо дар бурди ӯ метавонед сум кор кунед ва истифода бурдани промокода фаромӯш накунед, ки дар вақти поёни регистратсия кардан мувофиқи пули мондагитон то 6500 рубла метавонед бонус ба даст биёред. ссилка барои регистратсия кардан ва промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепит шудагие. дастгир шудан шахсое ки гумонбар ҳисобида мешаванд дар ҳуҷуми хеле ҳам бераҳмона барои ғорат кардани магазин. ғоратгарон коргарои магазина бераҳмона латукуб мекунанд, ки дар натиҷа кассир вафот мекунад ва ҳамчунин директори худи магазина ва ҳамсари ӯро латукуб мекунанд. ғоратгароне ки ҳуҷуми хеле ҳам бераҳмона мекунанд ба коргарои магазин, дар ана ҳамин ҷо дар вақти шаб бо яроқҳои чӯбин аз дастаи тавар пайдо мешаванд. вориди магазин мешаванд бо ан ҳамин дар и дари служебния, ки барои қабул кардани бор пешбинӣ шудагие. акнун аз ҳама кори муҳимаш дар ҳамин ҷае, ки чӣ хел ғоратгаро вориди магазин шуданд. ними шаб буд, аллакай магазин маҳкам, соати корӣ тамом шудагие. дар дохили магазин буданд директори магазин, ҳамсари ӯ ва кассир. ӯ машғул буданд бо корҳои боқимондаи худ, чунки баъди маҳкам кардани магазин бояд анҷом диҳану ба хона бираванд ва дар дохили магазин интизор буданд шиноси ҳамсари яке аз коргарора. ҳамин кор сабаб мешавад, ки ғоратгаро ба осонӣ вориди магазин шаванд. яъне ки чӣ хел вақте ки ғоратгаро дара тақ-тақ мекунанд, ӯ хиёл мекунанд, ки ҳамун шахсеро ки интизоранд ҳамунай. ҳатто ба глазо ки дар нигоҳ накарда дара ба рӯи ӯ мекушоянд, ки дар натиҷа ғоратгаро ҷанга беэълон шурӯъ мекунанд. ва дар кадрҳое ки шумо дидестанд тавассути камераи назоратии худи магазин сабт карда шудагие, дида мешавад, ки ду марди маскадор бо капишону яроқҳошон аз дастаи тавар дар подсобни помещенияи магазин сайру гашт кардастанд, ки дар назди ӯ мард афтидагие, ки мувофиқи маълумотҳои расонаҳо и ҳамсари директори магазинае. а дар баъзе расонаҳо гуфта мешавад, ки и ҳамун кассиршаи Людмилаи 51 солае, ки дар натиҷаи зарба аз дастаи тавар дар сараш ба замин афтидагие. кадоми ин версияҳо аниқай, иш аллакай баъди суд гузаштан маълум мешавад, лекин муҳим ҳамие, ки одам мурдагие.
чунин факте ки дар ҳама расонаҳо хабарҳои гуногуна и ба хотири онае ки рӯи шахси афтидаро дида намешава хуб. албатта ин гуна рафтор аз тарафи ғоратгаро на он қадар хубай вабше ба мисли хиди фикри ки як ҷора ғорат кардан, лекин бо шахса ба қатл расондан. ғоратгаро дар бисёр ҳолат ё ин ки асир мегиранд ё ин ки мебанданд ё меган ки нарас ягон ҷора қарор бест мо ғоратмона мекунем мерем, лекин дар ин ҳолат ғоратгаро латукуб кардан мегиранд касира то ҳамун дараҷаеро ки ӯ ҷонша аз даст намета. аз ҳамада аламовараш дар ин кор онае ки ба ғайр аз марги кассирша боз аз сейфи магазин ғоратгаро мувофиқи яке аз маълумотҳо 71 000 рубл меёбанд. мувофиқи дигар маълумотҳои расонаҳо бошад тақрибан 90 000 рубл. тасаввур кунем бардоре ки барои чунин миқдор маблағ одам мурд. ояндаи ҳаёти ин шахсҳои ғоратгар чӣ мешавад? оё чунин маблағ арзиши ҳамин қадар кора дошт? бале ягон миқдор маблағ баробар намешавад ба ҷони одамият ки ин гап тааллуқ дорад дар кассирша ва ягон намуд маблағ наметавонад ки арзандаи маҳрумияти озодии шахс бошад ки ё айни замон алоқамандӣ доранд ба ғоратгарон. чӣ хеле ки дар аввал гуфтем ғоратгаро 4 кас буданд, лекин дар кадр дида мешавад ки танҳо 2 касию дохили магазин шудагиянд. пас 2 каси дигараш дар куҷояд? мувофиқи маълумоти расонаҳо ва МВД гуфта мешавад ки якеш дар дохили мошин интизор буд, дигар ғоратгарро аз дигараш боша бигем территорияро патрулировать карда иста буд ки то ки ягон шахси бегона аз кори ӯ бохабар нашава ё ин ки полиция ная намедонам. короче айрӯи кино гирифтиам ба фикрам сценарияро. ҳангоме ки баъди ғорат аз магазин мебароянд ва ба тарафи ҷои зистшон равона мешаванд, дар роҳ вомехӯранд ҳамун шахсеро ки коргарои магазин интизор буданд ва ғоратгаро хиёли ӯ карда дара барушон боз карданд. ғоратгаро шахса дар раҳ вохӯрда латакуб мекунанд ва балони мошинша мекафонанд. аллакай айни замон дар магазин дигар коргаро монда шудагиянд ва ӯо кор кардеся магазин кушодай корш рафтестай, лекин коргарои нав албатта метарсанд ва нахостанд ки бо ҳамроҳии хабарнигоро суҳбат кунанд. хабарнигор боша интервю мегиранд аз як марде ки нон меёра ба ин магазин ва аз ӯ мепурсанд ки оё коргарои ин магазин ягон феъли безеб доштанд ё ин ки метонистанд ки одамро провотсировать кунанд то ки ӯро латукуб кунанд. албатта ин шахс ҳам мега ки не, одамои хуб буданд, ягон каса провотсировать карда наметонистанд, мақсад хуб апиштели буданд. лекин гап дар инҷа ин неста. ин ягон хел ин маълумот алоқамандӣ надорад ба одамое ки латукуб карда касиро ба қатл расониданд. ӯ ин корро ба хотири оне мекунанд ки просто ӯ сопротивляться накунад, мақсад ё ин ки ягон ҷода нага. ма намедонам чӣ хел бифаҳмонам ҳолати ки одамо ба қатл мерасонӣ ира ягон хел ма фаҳмонда наметавонам. мешид ки ӯро ба қатл нарасонанд, бибанданша я ҷо монанша. вообще бо гуфтаистам ки хиди факти ғорат кардан ин тамоман нодуруста, лекин рас кардӣ, пас чӣ ба мекушӣ? директори магазин ва ҳамсарё бо травмаҳои вазнини ҷисмонӣ дар беморхона қарор доранд. касире ки зиёда аз 50 сол дошт мутаассифона то марг латукуб карда мешавад. чӣ хеле ки дар аввал гуфтем як каси ӯ дар дохили мошин буд, а дигариш боша раҳа патрулировать мекард ки ягон кас наёя ё ин ки ягон полиция наёя, лекин ин кори ӯ кӯмак расонида натонист. полиция дарҳол муайян мекунанд шахсияти ин шахсоро ки айни замон шумо дар болои экран дидестен, ҳолатеро ки полисейскиҳо ӯро дастгир мекунанд. ӯ дастгир карда мешаванд аз як деҳае ки тақрибан 50 километр дур аз ҷои ҳодиса қарор дошт. ӯро аз як хонае дастгир мекунанд ки ремонташ тамом нестай, мумкин ки ӯ дар уҷа намедонам иҷора буданд ё ин ки ҳамчун усто ремонт мекарданд дар уҷа. лекин вақте ки ӯро дастгир мекунанд, ӯво ягон ҷо гирехтанда мақсад надоштанд. ба фикрам хиёл карданд ки мо маска дорем, моро дастгир намекунанд. вақте ки мо хонаро хуб агар аз ҳама тарафаш тамошо кунем бардоро, хуб дида мешавад пайҳои силавикое ки ҳуҷум кардагиянд дар вақти дастгир кардани ғоратгаро. чӣ хеле ки шумо мебинед забор аз як тараф шикастагия ва аз дигар тарафи хонаҳо боша пайҳои раҳай ки маълумае ки хонаро акружат кардагиянд силавико ва дари хона кандагия. дар хона дида мешавад кровати сохта ки ба мисли ҷои хоб ба назар мерасад, раскладушка ки дар болош тахта монда шудагия ва дар даҳани тиреза лаълиёи холӣ, ба фикрам ягон чӣ хӯрдагиянд ва энергетик барои қувват ҷамъ кардан, барои ғорат. ва аз ҳамада чизи муҳимаш бардора дар девори хона
як спискаира мебинем ки аз 5 нафар иборат аст ва хабарнигоро меган ин мумкин ҳамун шахсое бошанд номошон ки барои ғорат кардан омода шидестанд. Ман намедонам ё наметавонам ба фикрам номи шахсое бошад ки барои ғорат кардан омода шидеста буданд, ба номошона нависондан дар девор мемонанд. Мумкин аст ки намедонам рӯйхати боша имрӯз навбати кие барои уборка кардан ё ин ки рӯйхати ягон шахсои қарздор, намедонам ин рӯйхати чие. Номуҳимаш ҳамин ки бародарое ки мегуфтанд ё тоҷиканд ё ин ки узбеканд ё ки ягон чиз дигар, мо метавонем ки аз ҳамин номо фаҳмем ки ё кадом миллатанд. На он қадар хуб дида мешавад качест вай видео соз нестай, лекин чӣ хеле ки ман хонда тонистам. Шумо ҳам метавонед ки бинависед дар комментария. Рақами яка ма Нозим хондам, рақами душа боша Эҳсон, рақами сеша Анвар, рақами чорша Санҷар ва рақами панҷаш боша Меҳмон. Хай карочи ҳеҷ касе будай меҳмон дай. меҳмонӣ омадай рафтае. Ва албатта аз тарафи хабарнигоро чизое ки айни замон ман комментировать кардастам, аз тарафи во камтар дағалонатар комментировать карда мешавад. Мисол мегирем, во меган ки дар инаи матраси миштагӣ во хоб мерафтанд ва дар инаи дег боша хӯроки миллишона тайёр мекарданд ва пачкаи сигарети вора бо зажигалка нишон метанд, қитии кофе, 3-4 мехча ва аз хотири изҳо дида мешавад ки як пай тарафи пушти хона рафтагия. ин шаҳодат аз он мета ки мумкин дар вақти дастгир кардан яке аз ғоратгаро ҳаракат карда боша ки бигреза, лекин ӯро дар пушти хона дастгир кардагиянд. ира шаҳодат мета хуне ки дар болои барфое. Мумкин хай дар вақти дастгир кардан ягон удар мехра ва ба замин афтонда мешавад ки дар ҷош нарушника дар пушташ дар дастош маҳкам мекунанд. чӣ хеле ки меган вақт агар расид одам дар куҷое ки бошад ҷонша метавона аз даст бита. мувофиқи маълумотҳои ҳамсояи шахси вафоткардашудагӣ во меган ки ҳамун шаб сменаи ӯ набуд, касе аз ӯ хоҳиш кардагия ки ба ҷои ӯ барояд. дастгиршудаҳо дар следствении комитет қарор доранд барои бозпурсӣ. мақомот бояд муайян кунанд ки оё ӯҳо қонунӣ дар Федератсияи Россия қарор доштанд ё ин ки не, ва дигар маълумотҳоро дар бораи ӯ ҷустуҷӯ мекунанд ки мумкин аст ки ӯ дар ягон хел дигар ҳамин гуна корҳо даст дошта бошанд. ва дар охир чӣ гуфта метавонам? Албатта ки мутаассифона нисбати ин хел одамо чораҳои хеле ҳам ҷиддӣ ва вазнин дида мешавад. бародаро ҳеҷ вақт ба қонуншиканӣ даст назанен, ҳеҷ вақт фикри ғората накунен. чӣ қадаре ки боша ҳалол кор кунед. агар ки сидқан кор кардӣ, ҳама миқдор пул мешавад. шумо як бор тасаввур кунед ки ҳамин қадар миқдор пуле ки ӯҳо дуздидан, магар ба ҳамин кор арзанда буд, бо дар ҳоле ки ин пула ба 4 кас тақсим кунед. ман фикр мекунам ки агар камтар ғайрат дар худат ҷамъ кунӣ ӯ бихези кор дабурай, ҳамин қадар сума дар як чанд рӯз ҷамъ мекунӣ. 4 нафар. фикри ақиқатно бардор дар комментария бинависен то видеоҳои оянда. амада хайр.